барномаи суҳбати рӯз. дуруд ба бинандагони азизи шабакаи Баҳористон. чун ҳамешагӣ барномаи суҳбати рӯз аст манзури шумо ва мо кӯшиш мекунем дар ин барнома мутахассисонро даъват намоем ва доир ба тарс ва оқибатҳои он барои шумо маълумот диҳем. ҳамсӯҳбати видеои имрӯзаи мо ҳастанд устоди донишгоҳи миллии Тоҷикистон Нодир Амонов ва умедворем ки суҳбати мо барои шумо писанд меояд. хуб устод, шумо моро мешунавед? бале. хуб, ва умедворам ки аз суҳбати мо тамошобинон ба худ маълумот мегиранд ва ба суолҳои мо сареҳ ҷавоб медиҳед шумо. албатта. хуб, сараввал мехостем пурсем ки оё тарс муваққатӣ ё доимӣ буда метавонад ё не? бале, тарс метавонад ҳам муваққатӣ бошад ва ҳам метавонад доим бошад. Масалан, вақте ки ҳамон таҳдид, ҳамон ҳодисае ки барои инсон ғайримуқаррарӣ аст ва одам ҳамин ҳодисаро дуруст дарк накардааст ва аз ин ҳодиса масалан чашмдошти оқибати ӯ надорад ки чӣ гуна мешавад, ин ҳодисаро агар шахс дуруст таҳлил ва дарк накардааст, чунин ҳодиса таъсир бахш мешавад ва метавонад дуру дароз давом кунад ва метавонад ин ҳодиса лаҳзавӣ бошад, як лаҳзаи ногаҳон аст, барои одам ғайри чашмдош аст ва одам метавонад як лаҳза тарс аз ин ҳодисае бигирад. саломат бошед устод, ва мехостем бифаҳмем ки кадом ҳолати таъсиргузори тарс аст ки он бартараф намешавад ба андешаи шумо? бале, тарс аслан бартараф намешавад агар инсон то ба дараҷаи бояду шояд ҳамин ҳодисаро дуруст таҳлил накардааст, то ба охир ӯро дарк накардааст ки ин ҳодиса аз чӣ сар мешавад ва то ба куҷо меравад ва пеши роҳи пешгирии ан ҳамин ҳодиса дар куҷост ва шахс вақте ки дар бораи ҳамин чиз маълумоти кофӣ надорад ва маҳорату малака дониш надорад ва наметавонад ки пеши роҳи ҳамин оқибатҳои ҳодисаро бигирад, тарс дар инсон мемонад. Лекин вақте инсон дар бораи ин ҳодиса, дар бораи ин таъсиру амал вақте ки дониши мукаммал дорад, маҳорату малака дорад, фаҳмиш дорад ва метавонад ки худаш ҳодисаро зери назорат бигирад ва метавонад ӯро пешгирӣ кунад, агар ҳамин хел вақте ки дар одам дилпурӣ пайдо мешавад, тарс худ ба худ нест мешавад. хуб, чӣ гуна ки мо мушоҳида мекунем дар мавҷи дуюми COVID-19 пӯшидани ниқоб ва истифодаи маводҳои антисептикӣ кам риоя мешавад. ба назари шумо сабаб дар чӣ аст? бале, худи анамин дар ибтидо агар мо бибинем, одамон аз ин ҳодиса, аз ин касалӣ, аз ин вирус бисёр дар ҳарос буданд, зиёдтар метарсиданд ва зиёдтар ниқоб мекашиданд ва гуфтан мумкин аст ки ҳамун талаботҳои зарур риоя мекарданд. Лекин оҳиста оҳиста мардум диданд ки худашон ё рафиқонашон ё ки аҳли оилашон кас ба одамони алоҳида ба ин касалӣ гирифтор шуданд ва ба сабукӣ ҳамчун як грипп бар ин гуфтани як касалӣ будааст ки вай гузаранда будааст ва ба сабукӣ одамон метавонад пай сар кунанд. Вақте инро дарк карданд ва баъди аз оне ки дарк карданд ки чӣ гуна роҳҳои пешгирии ин касалӣ аст ва чӣ гуна роҳҳои табобати ин ҳастро дарк карданд, аллакай оҳиста оҳиста ҳамин тарс худаш паст шудан гирифт ва одамон дигар аз мин тарсу ҳаросро ки гум ки карданд, ҳамин ниқобро ба таври бошад доимӣ дар худ нигоҳ намедоранд ва бинобар ҳамин мо мебинем ки шумораи ниқобпӯшон дар ҷомеа камтар шуда истааст. саломат бошед ва мо бовар дорем ки аз тавсеҳҳои шумо тамошобинони шабакаи Баҳористон истифода мекунанд ва албатта пӯшидани ниқобро дар ҷойҳои ҷамъиятӣ махсусан дар дохили нақлиётҳо ва тавсияи вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ҳамзамон ситуди ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирӣ аз панҷшавии коронавирусро риоя хоҳанд кард. саволи дигар чунин аст: аз нигоҳи шумо дар кадом ҳолат мардум қоидаҳои гигиенаи шахсиро ба пуррагӣ риоя мекунанд? одамон аслан пеш аз ҳама дар он ҳолат қоидаҳоро ба пуррагӣ риоя мекунанд ки пеш онҳо дарк кунанд ки ба онҳо таҳдид карда истааст, чизе вирусе касалие таҳдид карда истааст. дар онҳо як намуд гуфтан мумкин аст ки барои пешгирӣ кардан, барои азамиро бартараф кардан, дар онҳо як гуфтан мумкин аст ки ҳиссиёти махсус пайдо мешавад ки онҳо ба ҳамин чиз диққати зиёд метиҳанд ва дар чӣ хеле ки мо мебидем дар рӯзҳои аввал дар мо ҳам бисёр ин ҳодиса буд ки масалан одамон зиёдтар ниқоб мепӯшиданд, онҳо ба ҳамин қоидаҳо риояи қатъӣ мекарданд ва тавассути телевизион ва радио ҳам мекӯшиш мекарданд ки ҳар чӣ қадар маълумоти зиёд барои пешгирии касалиро маълумот пайдо кунанд ва аз дигарон мепурсиданд, дар худ ин донишу маҳорати малакаро дар худ пайдо мекарданд. ан ҳамин хел вақте ки тарсу ҳарос зиёдтар буд,
ва оқибати ӯро ки дарк намекарданд зиёдтар риоя мекарданд. ин чиз зарур буд. лекин вақтҳои охир боз ҳам шояд такрор шавад, ман мегӯям ки мардум ки аллакай донишу маҳорати малакаи муайян пайдо ки карданд, онҳо ҳамин баъд дар онҳо як гуфтан мумкин аст ки таҷрибаи муайян ҳам пайдо шуд. онҳо масалан то ин дараҷае ки зарур буд қоидаҳоро пештар намедонистанд. акнун ки ин қоидаҳоро ба гуфта як анъана шуд ва одамон ба ин қоидаҳо гуфтан ба пуррагӣ дода шуданд, онҳо маълум мешавад ки онҳо зиёдтар ба ин қоидаҳо риоя мекунанд. саломат бошед. оё мо метавонем ковидро нодида гирем ва агар не, пас аз нигоҳи равоншиносӣ чӣ бояд кард ки ин беморӣ ба ҳолатҳои рӯҳӣ ва равонии мо таъсир нагузорад? чӣ хеле ки мегӯянд, эҳтиёт ними ҳаёт аст ва мо бояд бо эҳтиёт бошем. мо бояд ҳамаи талаботу қоидаҳое ки аз тарафи духтурон, табибон ба мо гуфта мешавад, мо бояд онҳоро риоя кунем. чунки ҳама ин бар фоидаи мо аст, бар фоидаи не ки балки мо, балки бар фоидаи оилаи мо аст, ҷомеаи мо аст. бинобар ҳамин мо бояд ба ҳар як чизе ки ба сари мо мебиёяд, мо бояд аз нигоҳи мутахассисон, бо маслиҳати мутахассисон бояд риоя кунем ва масъулиятро эҳсос карда истода пурмаҳсул бошем, то ин ки худамонро наҷот диҳем ва атрофиёнро наҷот диҳем ва ҷомеаро аз ин чизҳо гуфтан мумкин аст озод кунем. ташаккури зиёд. чӣ гуфтане ҳаст ки бояд гуфта шавад ва мардум онро риоя бикунанд ва дар риояи он албатта бетараф набошанд ба андешаи шумо? ман пеш аз ҳама мехостам мардуми мо бидонанд ки риоя кардани ҳамаи талаботҳо, қоидаҳо барои мо ҳатмӣ аст. ин шарти асосии худ ва атрофиёнро аз ҳамин вирус озод кардан мебошад. тамошобинони азиз, барномаи суҳбати рӯз идома дорад ва ҳамсуҳбати видеои мо ҳастанд устоди донишгоҳи миллии тоҷикистон Нодир Амонов ва чанд саволи дигар аз ҷониби тамошобинон ба мо омада буд ва мо онро ба устод пешниҳод менамоем ва умедвор ҳастем ки албатта ҷавобҳои сареҳ ва дурустро барои шумо пешниҳод хоҳанд кард. хуб устод, саволи дигар чунин аст ки бемории COVID-19 тарсро ба вуҷуд овард ё ин ки баръакс? ба андешаи шумо ин чӣ гуна аст? аслан мо бояд бигӯем ки COVID-19 дар ибтидо тарс буд. одамон намедонистанд ки ин чӣ гуна касалӣ аст ва чӣ гуна роҳҳои наҷот ва халосӣ ё табобат аз он аст ва одамонро як тарс фаро гирифта буд. лекин вақте одамон дарк карданд ва диданд ки роҳҳои табобатӣ дорад ва дар онҳо донишу маҳорату малака пайдо шуд, вақте одамон дарк карданд ки табибоне ки онҳоро иҳота карданд қодиранд ки ба онҳо кӯмак расонанд ва метавонанд ки онҳоро аз ин касалӣ наҷот диҳанд, оҳиста оҳиста таъсири ҳамин тарсу ҳарос аз ҳамин касалӣ дар ҷомеа пасттар шуда истааст. саломат бошед. шумо ҳамчун як устоди донишгоҳи миллии тоҷикистон ҳамарӯза мушоҳида мекунед, оё донишҷӯён қоидаҳои гигиениро риоя мекунанд ё ин ки на, ва аз ҷониби омӯзгорон баҳри пешгирӣ аз бемории COVID-19 чӣ гуна машғулиятҳо ҳамарӯза гузаронида мешавад? имрӯз мо мебинем ки донишҷӯёни мо гуфтан бо шӯрона ба таври бояду шояд бо як масъулияти махсус ба ин масъала, ба ин қоидаҳо риоя мекунанд. дар ибтидо вақте ба донишгоҳ дохил ворид мешаванд, онҳо гуфтан мумкин аст санҷиш карда мешаванд. онҳо бо воситаи асбобҳои махсус, онҳо гуфтан мумкин аст ки аз ҳамун ёрии будагӣ истифода мебаранд ва дар вақти дарсам агар ки дар онҳо ягон тағйироти манфӣ агар ба чашм расад, аз тарафи муаллимон ва одамони мутасадди ба онҳо кӯмаки аввалиянӣ шуд ва онҳоро тез гуфтан мумкин аст имкон пайдо мекунанд ба онҳо ки онҳо рафта худро аз ташхиси махсус гузаронанд, то ин ки оқибатҳои манфӣ дар онҳо зоҳир нагардад. ташаккури зиёд устод. ва тамошобини дигари мо чунин суолро пешниҳод карданд ки аз нигоҳи шумо мавҷи аввали ин беморӣ миёни мардум таъсирбахш буд ё ин ки мавҷи дуюм? зеро дар мавҷи аввал мо мушоҳида мекардем ки албатта қоидаҳо риоя мешуданд ва дар мавҷи дуюм ин хело коста шудааст, яъне риояи қоидаҳо аз ҷониби шаҳрвандон. ба назари ман дар мавҷи якуми ҳамин COVID-19 ман ҳис мекардам ки мардум зиёдтар тарсу ҳарос доштанд, чунки онҳо дар худ боварӣ ба оне ки чӣ гуна аз ин касалӣ наҷот ёбанд ё ки сеҳат ёбанд, онҳо намедонистанд. лекин дар мавҷи дуюм мо чӣ хеле ки мебинем, аллакай ҳамаи ҷомеа ба ҳамин касалӣ аллакай як намуд гуфтан мумкин аст ки одат карданд. онҳо медонанд донишу маҳорату малакаву роҳҳои табобатӣ ва халосӣ аз ин касалиро ки дарк карданд ва медонанд ва дилпурам ҳастанд ки мутахассисон ба онҳо кӯмакҳои заруриро расонда метавонанд.
анами тарсу ҳароси онҳо пасттар шудааст ва фикр мекунам ки таъсири ҳамин мавҷудиҳо ба одамон камтар аст. ташаккури зиёд. нафароне ки ҳоло ба ин беморӣ гирифтор ҳастанд, равоншиносон чӣ тавсияҳо медиҳанд? албатта пеш аз ҳама боз ҳамун риояи қоидаҳои зарурӣ аст. вақте ки мо аз мутахассисон маслиҳатҳои заруриро мегирем, мо бояд хеле ки мегӯянд сухан аз даҳони луқмон хуш аст, мо бояд аз мутахассисон ки вақте ки маслиҳату машваратҳои зарур мегирем, мо бояд мувофиқи маслиҳату машваратҳои онҳо амал кунем, то ин ки гуфтан мумкин аст ки ба худ ва атрофиёни худ кӯмак расонда тавонем. яъне онҳо бояд натарсанд ва саломатии худро дар мадди аввал гузоранд, зеро саломатӣ ин 50% муваффақият аст. дуруст аст ё не? бале, шахсе ки наметарсад, балки бо шӯрона, бо як гуфтан мумкин аст як маҳорату малакаи махсус ба ин қоидаҳо риоя мекунад ва худро ва атрофиёнро гуфтан мумкин аст ки назорат мебарад ва ҳамаро зери назорати худ қарор медиҳад, ин нафарҳо бештар имкон доранд ки ба ин касалӣ гирифтор нашаванд ё ки ба сабуки ин касалиро паси сар кунанд. саломат бошед дӯстон ва умедворем аз тавсияҳои шумо тамошобинони мо истифода мекунанд ва гуфтаҳои шуморо ҳамарӯза сармашқи кори ҳаррӯзаи худ қарор хоҳанд дод. саломат бошед. ташаккури зиёд дӯстон. ва инак тамошобинони азиз, як сюжееро вобаста ба ҳамин мавзӯъ омода намудем, онро якҷоя тамошо мекунем. марҳамат. тарс ин як ҳолате аст ки аз бутин пайдо мешавад, дар натиҷа он ба нохушиҳои зиёд оварда мерасонад. аз нуқтаи назари равоншиносон низ ин раванд эҳсоси манфӣ ба ҳисоб меравад. ҳар гуна тарс аз худи шахс вобастагӣ дорад ки ӯ дар ин ё он ҳодиса чӣ гуна худро тасаввур мекунад ва он ҳолатро аз кадом ҷиҳат, яъне мусбат ё манфӣ баҳо медиҳад. тарс ба асаби инсон таъсир расонида онро метавонад дар сурати идомаи ҳаросҳо хароб кунад. яъне аз ин маълум мешавад ки тарс ба ҳолати рӯҳӣ ва равонии инсон таъсиргузор аст. нафари тарсидаро чӣ гуна пай бурдан мумкин аст? ин раванд ҳолатҳои махсуси худро дорад. нафаре ба чунин ҳолат гирифторро аз набз ва суръати нафаскашӣ, нишондиҳандаҳои фишори хун ва ҷудошавии кислатаи меъда фаҳмидан мумкин аст. мутахассисон тарсро раванди модарзодӣ низ меноманд ки он дар баъзе кӯдакон ба назар мерасад. тарс метавонад эҳсоси танҳоӣ, рӯафтодагӣ, эҳсоси нокомиро шиддат бахшад. ҳолатҳои эҳсосии ноамнӣ ба хароб шудани асаб оварда мерасонад. аммо як ҳолати мусбати тарс ин худро нигоҳ доштан аз хатар аст ки ҳангоми тарсидан шахс метавонад аз корҳое ки хатар дорад худро дур эмин дорад. албатта пешгӯӣ намудан аз оқибати тарс душвор аст, аммо равоншиносон бар он андешанд ки хоҳу нохоҳ ваҳми зиёд метавонад шахсро ба ин ё он беморӣ дучор намояд. яке аз равоншиносони муваффақ Шербатих тарсро ба се гурӯҳ ҷудо намудааст. инҳо биологӣ, иҷтимоӣ, экзистенсиалӣ ба ҳисоб мераванд. тарсу ваҳм аз сину сол низ вобастагӣ дорад. албатта тарси муқаррарӣ начандон таъсиргузор аст ва дар фурсати кӯтоҳ мегузарад. аммо агар ин ҳолат ғайримуқаррарӣ бошад, яъне агар ба ҳолати шокӣ, васвасанок, ҳалнашаванда, ғайримуқаррарӣ, яъне набудани пурраи назорат аз ҷониби шуъур, таъсири номусоид ба хислат, муносибатҳои байни ҳамдигарӣ ва ғайраро метавонад аз назорат берун кунад. тарси кӯдакон дар синни хеле барвақт пайдо мешавад ва муваққатист. он на бештар аз 3-4 ҳафта давом мекунад. сабабҳои пайдоиши тарси кӯдакон ин тасаввуроти кӯдак, бардоштҳои манфӣ, масалан газидани саг метавонад боиси тарси он гардад ва ё инчунин аз ҷониби ҳамсолон шунидани суханҳои ваҳмангез ё нақли кадом як ҳолати нохуш сабаби тарси кӯдак хоҳад шуд. бояд гӯем ки тарсу ҳароси зиёд дар кӯдакони синни 5-8 сола ба назар мерасад. кӯдаки то 1 сола аз садои баланд, ҳамзамон ношинос ва инчунин тағйирёбии муҳити атроф метарсад. дар наврасӣ тарсу ҳароси иҷтимоӣ аз қабили нокомӣ, маҳрумият ва ҷазо барои ин ё он гуноҳ ба назар мерасад. мо ба шумо чунин тавсия медиҳем ки дар ҳама гуна ҳолат бо фарзандон хушмуомила бошед ва онҳоро барои кӯчактарин хатое ки надониста мекунад сарзаниш ва ҷазо надиҳед, балки онро бо роҳи маслиҳат додан, омӯхтан ва дигарбора такрор накардани он раҳнамоӣ кунед.
برنامه صحبت روز. тамошобинони азиз, хотиррасон мешавем ки ҳамсӯҳбати видеои мо буданд дар барномаи суҳбати рӯз устоди донишгоҳи миллии Тоҷикистон Нодир Амонов. Инҷо барномаи мо ба анҷом мерасад. То барномаи баъдӣ муваффақ ва саломат бошед. برنامه صحبت روز.